давоми ду рӯз дар назди театри мазҳака ва мусиқии Камоли Хуҷандӣ ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ доир гардид. Дар ярмарка кишоварзони вилояти Суғд молу маҳсулоти худро бо нархи дастрас пешниҳод намуданд. нархи сабзавоту меваҷот аз нархи бозор фарқ дошт. 1 килограмм картошкаро деҳқонон ба арзиши 2 сомону 30 дирам ба фурӯш гузоштанд. гӯшт 43 сомони тухм 75 дирам буда маҳсулотҳои ширӣ ва гӯштии корхонаҳои истеҳсолии шаҳри Хуҷанд бо нархи дастрас ба фурӯш гузошта шуд. деҳқонони шаҳри Истаравшан меваҳои полезӣ, картошка, пиёз, сабзиро ба фурӯш бароварданд. онҳо мегӯянд, ки имсол ҳосили сабзавот фаровон аст ва дар давраи тирамоҳу зимистон бозорро бо маҳсулоти захиравии худ таъмин мекунанд. 3 тонн картошка вардем. нархаш аз бозор арзонтар. аз бозор 3 сом бошад, инҷа ба 2 сомон 3 дирам фурӯхтошем. акун меканем заминангоё мешавад худо хоҳад. имсол на. дам худо 20 тонн 25 тонн картошка дорем. пиёз дорем. ҳамаш худо хоҳад ҳамаш мерасад. ярмаркаи мазкур бахшида ба ҷашни истиқлолият доир гардид. бо баробари гузарондани ярмарка инчунин фестивали иди харбуза ва тарбуз баргузор шуд. Абдуазиз Маҳмудзода мудири шӯъбаи истеҳсолии сарраёсати кишоварзии вилояти Суғд таъкид дошт, ки кишоварзон давоми сол меҳнат карда бозорҳои вилоятро бо маҳсулоти тару тоза таъмин сохтанд. дар ярмарка деҳқонон фаъолона иштирок карданд, то сокинон имконияти харидории маҳсулоти ниёзи аввалро бо нархи дастрас пайдо кунанд. дар як вақт имрӯз бо фестивали иди харбуза тарбуз ва харбуза гузаронда шуда истодааст, ки дар имрӯза ярмарка фурӯши маҳсулотҳои кишоварзӣ зиёда аз 120 тонна маҳсулотҳои хориҷи қишлоқ аз ҷумла 60 тонна холиҷо ба монанди харбуза тарбуз каду пешниҳоди аҳолӣ гардонида шудааст ва нархи ин маҳсулотҳо нисбати нархи бозор аз 10 то 25% арзон мебошад. занҳои шаҳри Исфара дар ин ярмарка каду ва хӯришҳое, ки аз каду омода шудааст, манзур намуданд. онҳо нав ва намудҳои зиёди хӯроквориро, ки аз каду омода шудааст, муаррифӣ карданд. зикр намуданд, ки навъҳои сабзавоти фоидабахшро дар таомашон ба таври васеъ истифода мебаранд. дамлама аз кадуе ки дар мантиқазон дар тафтон пухта шудааст, ё ин ки самбосаҳои кадугини дегин, 2 намуд самбоса аз маҳсулоти каду пухта шудааст. ин ярмарка ба махсус аз тарафи шаҳри Исфара намояндаҳои мо овардан ҳамин кадуҳое ки худи заминҳои назди ҳавлигӣ ва кишту зироатшона ба роҳ монда шуда. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.